салом бонувони азиз, ман Сафар ва Парвина оиладор соҳиби 4 фарзанд, директор компанияи Феберлик. Ман духтарон ва занҳои хонашинро ба командаи худ ба кор даъват мекунам. Дар командаи мо зиёда аз 1000 нафар бонувон кор мекунанд ва маоши хуб ҳам ба даст меоранд. Кор тариқи онлайн аст. рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, ҳатман ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, ҳамашро мефаҳмонам. занги ҳар яки шуморо интизорам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. духтарои на як коре ки барои шумо ман ёфтам, кори осон дар хона нишаста барои занҳои хонашин, ҳатто коригарои давлатирам ҳама кор кардистиянд. дар дар Тоҷикистон беҳад бисёр одамо кор кардистиянд. то духтурша дидам, то тамоми дузоандашам дидам ки ҳами Фаберлика кор кардистиянд. барое ки и дуюм коре ки ҳаста ки дар ҷои нишастагит бекорида сразу через интернет кор мекунӣ. фақат ватсап шумо дар кораи тамом. шумо ҳами як шанс дорем, беҳуда вақтона сарф накунед. духтаро ҳами кора кунед, ба фоидаи худтон ягон маош мегиред, ҳами маошаш фоида мешавад. ҳатто бо метонен через ҳами маош хеле бор заказ кунед ба худтона, бесплатно меғалта тамоми чиз. ҳама нозикиёша ҳамин номеро дар нависен, ман закрепит мекунам, дар рӯи экранам ҳаст номерош. ватсап дорам, маслиҳат кунед, занг занен. занҳо ҳамаша мефаҳмона, регистратсияш бесплатния, ягон нозукиш намонда ба шумо мефаҳмона. шумо ҳам кор мекунед, бо як плюс барои худтон дар зиндагӣ мешавад. раҳмати калон барои диққатон. дӯстони азиз, салом алейкум, ба ҳама хуш омадем ба канали мо. имрӯз корвон омадем, инҷа дар корвон сития, ҷои материало ба ҷои Хитой бозор мегӯянд. ку Хитой бозора корвон овардагианд. ҳамунҷа материал гирифтем, материал барои арӯс гирифтем. ҳозир инҷа паплина, ҳозир ин хали шолкои дубайст ки буромада. папли нав духтем шон басай. ҳозир шолкои дубайст ки буромада. дӯстони азиз, ма шумо да нишон метиҳам. ай ҳамо ҳозир мо гирифтем. насиб боша ҳозир хона бурам, бо нишон метиҳам тамошобинони азиз. инҷа паплиноя, паплина ҳар нарха 180 сима дорам. 100 симашам астай. Сайр сангаш бо қимата. ин паплини саз оз новинка бирӯзове. 180 сима. инҷа ҷои паплино омадем. оз ма ҷои либосои арӯсора гузаштем. саросима ем дӯстони азиз, барои ҳамо сёмкашо накардам, не ки харидагиро ман нишон метиҳам. барои арӯс курта харидем, нишонто метам. ламираж камакӣ метиҳам ё яметри ҳозир бо ламираж мемонам ку пешакои куртада. мо ҳам хали кофтистем. одам ба одам мезана. ин рӯз рӯзи выходной неста, рӯзи кория, ине ки ба дараҷаш одам бисёр бузург. атласи, паплинои атласи. Bolu merem ha, amca mı gireyim?
این خیلی لامیراژو گرفتیم برای کرتودا پیش کشته میمونیم مترش 80 سومون типа вилюрай чанд расветка дар кора да не тараф поёнтар розим чӣ мешава хитой бозор овардагия хали рӯйоно омадем ай бозор духтаро инами намуд паплин гирифтам ма озидтара артел овардагим ва ёш да хона будан шолкаш сиёмка накардам шолкша инам паплинора хидмда гирифтам ай ҳардаш як материала иш санг дора иш бесанга светош дигарай ҳако ҳози материалш босами паплиниш мулоимаки хушрӯай ҳози ҳами бо мода шуда ине ки бемодара мада маҳқул шуд светоша маҳқул шуду баъд материали мягки паплинаям хе паплини хушрӯай ки ҳами гирифтам иҷода омадем бозори кушониё кафелхишкинӣ барои ванара ма кафела вибр мекунам худам светли гуфтум ягон хел кафел бигирем барои ванау туалета яхела инҷода бинед чӣ хел расветкаҳо дорад ба як квадраташ 90 сомона кафела тамом менамуд астай диққатима тамошо бикуненака вада ана менамуд маҳқул шуд светли ина менамуд гирифтам вана туалет кухня ҳамаша инами як свет кардам баъд светли ҳамчи светли фақат мада маҳқулай барои хонара иҷа барои замин коридорда мекунанд пешои хонада мекунанд хали вая гулдор ҳай расветкош беҳад бисёре вкуси ҳама ҳар хелай мада ҳамун светлиш маҳқул шуд гирифтам иҷода рафтеестем хона раҳои душанбе ай бозор ба дараҷаш як рӯз шуд гарм кадай 50 мумкин зиёдаю поён нест ай 50 беҳад баъд духтаро нархҳои киртара мепурсед нархҳои кирта ҳар хелай вобастаи материал ай чӣ намуд духтай чӣ намуд украшения вобастаи ҳамоай обични хали паплини пирастой духташ 100 сом 90 сом ам хелай ози ҳамаи чӣ қимат шудагиай аренда метиҳам ва ё ҷое ки медузан ҳамаи расхҳо дора барои ҳамун нархи наво фарқ дорад дӯстони азиз тамоми чизози қимат шудагиай ҳамин маҳсулоти духтанам ҳамаша дузанда мехара медуза беғарзаи украшениша ҳамихе нархҳо фарқ дорад великий Мухаммадович. Косметика мекунем? Паган? На духтаро туи омадем, туи духтари амаким. Ам харкай хушру кадия дарани хона. موقتی زینبیم از ما به سر پیروژنی رفتیم دوستانی عزیز پیروژنی را بریم بیاریم پیروژنی زکس کرده بودم و ولی هم کخنی ما ساز شدگی نبود پیروژنی را گفتم برم بیارم خیلی راه حکی مایدای تنگ کجا حولی خانه امکیم مامام ҳавли момамай акада момам бобом гузаштагиян амаки майдаким зиндагӣ мекунад рафтистам пирожниёра гирам мебиёмози бо иншоалло бо мо бошед
пирожниё ҳама овушдай нарафтам овардам дар гармӣ и хешидай ба и аҳвол расида ишода ман пирожниёро бардоштам тайёр шуд барем камай биё бигида тайга 4 тайга бигида 4 тайга духтарои найбозор омадем чала гирифтам чалаи хеле тиллои итальянскӣ бисёри баъд тиллора нарх навоша мепурсиданд ҳамира обши қариб 2 граммай 1 грамма 90 чи хеле ки 2 грамми ровнам нестай 1500 сомон инам хедахтаро нарх навош ами хелай неминаму чало пеши аму вайда тиллофурӯша дига фаромӯш кардем сарусима будам ки сёмка кунам беҳад хушрӯакай хел ғавсаки нағзай бароим нархаш нишон додам вақте ки нигина медоштай вай бо арзонтар мешдай ҳозе ҳами грамм да нигина мебуд нигинаша минус мекардиян тиллофурӯшо и ки нигина надора ҳамаш тиллои холияй нархаш ва пешаи гуфт арзон намешавад инам хеле хушрӯакай хай